Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаи мо аз тайёр кардани субҳона сар мешавад. Аз имрӯз сар карда бачаҳои ман ба каникул баромаданд. Ҳамаашон то ҳол хоб карданд ва ман бошад барои худам кофе тайёр мекунам. Бо шумоён каме суҳбат мекунем ва баъдан барои бачаҳо каша тайёр мекунем. пеш аз нӯшидани кофе ман аввал гречка ва кефирро пешакӣ шабона тар кардагӣ будам. ҳамонро мехӯрам ва баъдан кофе менӯшам. ана дӯстон, коферо тайёр кардам ва акнун ДМБ таймерро мекушоем ва якҷоя мебинем ки имрӯз 182 рӯз шуд ки фарзанди калонии ман дар хизмати ҳарбӣ аст ва 182 рӯзи дигар мондааст. 182 рӯзи дигар пазмонӣ ва интизорӣ мондааст. офарин ба он модароне ки фарзандонашон аз барашон дур аст, солҳои сол намебинанд фарзандонашонро. ба чунин модарон сабру тоқат хоҳонам. ташаккури зиёд ба шахсоне ки дар ҳаққи фарзандони ман дуоҳои нек карданд. шумоёнро низ худованд ба ҳамаи орзуву ниятатон расонад. акнун бошад кашаи авсино мепазем барои субҳона. марҳамат дӯстони азиз, то охира влоги моро тамошо кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. кашаи мо ҳам пухт. акнун ба стаканҳое ки аз фикс прайс харидорӣ карда будам ба ҳамин чой мерезем. барои кӯдакон бисёр шавқовар мешавад аз ҳамин чой нӯшидан ва барои стол субҳонаро тайёр мекунем. روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد، ساعتی در دودم غم بگذرد. روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلای که عظیم است و علیم. خواهران و مادران عزیز، мехостам дар бораи ана ҳамин теплоэка, ҳамин печка маълумот диҳам. ин печка боз хусусияти кварцавание доштааст. ман ҳоло дар инструксияш хондам. кварц ин хайр бисёриҳо намедонанд, ин лампае ки ҳавои хонаро тоза мекунад, микробу инфексияҳоро мекушад. яъне ба онҳое ки кӯдаки майда доранд бисёр чизи зарурӣ аст. айни замон ҳама ҷо пури инфексия, пури вирус. ба ҳамин хотир ана ҳамин инфексияю вирусро мекуштааст. бисёр чизи зарурӣ аст, гӯем ҳам хато намекунем. хоҳарону модарони азиз, дар инҷо бошад ман хомшӯрбо дохтам. гӯшташро камтар бисёртар кардам, барои он ки ман пештар ба шумо гуфтагӣ будам. ман гӯштро як маротиба мепазам, меҷӯшонам ва баъдан ба гуляш, ба анами хел чизҳо истифода мекунам. хайр бачаҳои ман ҳамин хел мехӯранд, ҳамин тарз ба монанди ҳамин дар детсадҳо, дар мактабҳо чӣ хел тайёр мекунанд, ҳамин хелро дӯст медорам. ҳозир як маротиба меҷӯшад обашро мепартоям, иваз мекунам обашро.
ман ҳамин тарз тайёр мекунам. Хайр ҳама тарзи тайёркунӣ ҳама ҳар хел аст. ман ана ҳамин хел тайёр мекунам шӯрборо. баъд як қисмашро барои хомшӯрбо майда мекунам баъди пухтанаш ва қисми дигарашро барои гуляш ва анами хел чизҳо. модарони азиз, дар ин ҷо ман мехостам дар бораи ҳамин ҳусейнҷон ба шумоён камтар нақл кунам. ин яке аз дугоникҳои мананд ва дирӯз дар комментария як модар навиштанд ки пурсиданд, савол доданд ки афзоиши дугоникҳои ман чӣ хел аст. худ ҳам дугоник доштанд ва барои ҳама маълум аст ки вақте ки дар оила дугоник ҳаст, онҳо яктоашон дар афзоиш камтар сусттар мешаванд. инро ҳамаи модарон, инро ҳамаи педиатрон, духтурон ҳамаашон анамиро тасдиқ кардаги ҳастанд. ва мехостам дар бораи анамин дар оилаи мо ҳам анамин Ҳусейнҷон камтарак афзоишаш сусттар аст. Психологически, интеллектуальный афзоишаш норма аст, лекин камтар нутқаш бурро нест, яъне ҳарфҳои ре, зеро хушрӯй талаффуз карда наметавонад. ва ба ҳамин хотир ман аввал Ҳусейнҷонро ба невролог бурдам. Невролог дид, пурра ҳамин хел аз ташхисаш гузаронд ва гуфт ки ягон ин хел камбудӣ неврологически надорад. инро ба логопед мебаред ва логопед ба шумо вай медиҳад, занятия медиҳад. аз рӯи ҳамин занятия метавонед нутқашро бурро кунед. ва дар шаҳри мо детсадҳои ин хел бо логопедический воспитатель, бо группаҳои ин хел логопедический ҳаст, лекин ман нахостам ки як худашро ба дигар группа диҳаму Ҳасанҷонро ба дигар группа ва ба ҳамин хотир ман логопеди частный рафтам. Якто занятияш 400 рубл аст ва мо як моҳ бо анами логопед заниматсия кардем, яъне анамин бо аз рӯи анамин навиштаҳои логопед машқ кардем гӯем ва каме нутқаш бурро шуд. ва ман мехостам хайр барои он модароне ки дугоник доранд дар ҳамин Федератсияи Россия дар мусофирӣ гӯем, намедонанд ки куҷо раванд, чӣ кор кунанд. Хайр бар ҳар як кӯдак индивидуалӣ мешавад ин занятияҳо. ба ҳар як кӯдак дида, ба камбудиаш дида занятияро менависанд логопедон. ана ба Ҳусейнҷон бошад, аз чӣ хел ки гуфтам ҳарфи ре ва зеро пурра хушрӯй талаффуз кардан наметавонад. Ҳусейнҷин пурра талаффуз кардан наметавонад. ба ҳамин хотир ана ҳозир ман каме нишон медиҳам. ва боз як чизи зарурӣ ки модарони азиз, ин занятияҳои логопедро ба оина нигоҳ карда бояд кӯдак дида забонаш чӣ хел бояд бошад, лабонаш чӣ хел кор кунанд. анами хел мешавад. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки мо чӣ хел машқ мекунем. ва мо як моҳ бо логопед машқ кардем. логопед ба хонамон меомад ва бисёр пешравӣ бисёр шуд. амин беҳад логопедӣ пуртаҷриба будааст. ба ҳамин хотир ба мо кӯмак кард. ва ана дар ин ҷо бошад, модарони азиз, тавсияи логопед. Уважаемые родители, артикуляционную гимнастику с ребенком рекомендую проводить в спокойной обстановке, в медленном темпе 2-3 раза по 3-5 минут. 2-3 раза в день по 3-5 минут. Ана амин хайр ҳозир бо забони тоҷикӣ перевод мекунам. Гимнастикаи кӯдакро дар обстановкаи спокойствие тинҷӣ дар як рӯз 2-3 маротиба 3-5 минутӣ 3-5 дақиқагӣ бояд такрор кунем. Тихо, Хусейн. Давай, Хусейн, теперь первое упражнение — лягушка. Ты помнишь? Покажи. Деткам покажи, как мы лягушку делаем. Показывай, как мы лягушку делаем. Показывай. Ротик пошире открывай и показывай. Как лягушку делаем. Як намуди занятияш анамин лягушка ном дорад. Забонро ба ком мерасонад, то ки ана модарони азиз як намуди гимнастика. Ин барои нутқ буро шудан. Номи ин упражнение лягушка аст. Показывай. Показывай. Молодец. Еще. Показывай. Да. Ана якум упражнение ана ҳамин. ва барои ин упражнениеро иҷро кардан бояд дастони кӯдак тоза бошад. Бо салфетка обработа кунед, то ки бо бисёр упражнениҳо ҳаст ки бо анами кӯмаки чилаконаш мешавад, бо кӯмаки палци бо дастонаш кӯмак мекунад, бо бисёр анами хел упражнениҳоро иҷро мекунад. Второе упражнение — зайчик. Помнишь? Не помнишь, да? Так, поднимаешь верхнюю губу, обнажая верхние зубы, и опускаешь ее обратно. Да, вот.
Номи ин упражнение зайчик аст. Ана бинед, модарони азиз. Вот так вот, да? 3-5 дақиқа она Михаил такрор мекунад. Я не помню так. Ну, вот так, ты правильно делаешь. Верхнюю губу, верхнюю, да. И показываешь верхние зубки, да. Вот так вот, молодец, ага, показывай, да, все. Ой, 2 годика. В сеюм упражнение. Так, зубы почти сомкнуты, губы принимают положение, так, окошечко. Зубы сомкнуты, вот так. Дандонро ба дандон мемонем, ба дандон ду... Анами дандони поёни ва болоиро. Она Михаил, да. Вот так вот, да. И губы делаешь окошечко. Она Михаил, модарони азиз. Она митарс қариб ҳамаи упражненияҳо ба якдигарашон монанданд. Ва ҳар рӯз мо Ана Михаил такрор мекунем. баъд модарон ана дар инҷо боз навиштаги чӣ хел калимаҳоро бояд кӯдак такрор кунад. Масалан, дра, дро, дру. Ҳусейн, давай. Что давай? Давай, повтори. Р, дра, дро, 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 да. Дру, дры. Ана ҳамин хел модарони азиз. Хайр беҳбудӣ ҳаст. Ана ҳамин тарз такрор бояд кунем. Ро, ру, ры. Давай повторяй теперь. Ра. Да. Ро. Давай. Ро. Сначала ро. Один раз. Ро. Повтори. Ро. Да. Ру. Ра. Молодец. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз, модарони азиз, ана мин тарс бояд ҳар рӯз такрор кунем. Хайр фикр мекунам ки бо дар пеш 7 моҳ 8 моҳи дигар ҳаст то вақти ами мактаб. Дӯстони азиз, ана чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, мо залро перестановка кардем. Агар дар хотир дошта бошед, ана ҳаминҷо дар таги анамин телевизор, рости телевизор, ана ин тумбочка меистод. Инро ба инҷо гирифтем ва кресларо ба ин тараф гирифтем. Ана ҳамин хел перестановка кардем. Ва ба ин диван ҳам ана ин намуд покрывал заказ кардам. Ва баъд фикр мекунам ки комплект мешавад, хушрӯй мешавад. Ана ҳамин хел дар инҷо бачаҳо завтрак карданд, акнун телевизор тамошо доранд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои лайкҳоятон, ба комментарияҳои беҳтаринатон ва канали мо обуна шуданро аз хотир набароред. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.